салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтарако чун ҳар вақта наворои имрӯзаи мо ҷолибу гуфти ба гапо беҳад хушро мебурад. нигоҳ кунед, турецки киртачоб барои шумо омадаи духтаро бо виброи калонош бо доставкаш духтаро. И кирто чанд ай паймиҷгона 200 сомон будан духтаро, 180 карда метиян духтарако. Тоза турецкая ягон чида меша, качество бомбай духтарако. Ягон рӯз бомада мебинем, мам ай сафедиш гирифтам, беҳад хушро материалаш турецкая духтаро, ягон чида меша давом мешвен. Размеро ҳаст духтарако. Ни бабичко парпаракоя меган чанде? 160 сомон духтаро, қатори боло муҷадам. Ину кабуд сафед, унурам нархушона бигин. 250 сомон турецки ручной работа, украшени муҳрако доранд духтарако. Диден? Най наздик нишон додам духтаро. Хулас вибрикалон, ани юбкошон тамом шуд, кати куртошон бо диюм партия овардан. Инам метонем бо заказ кунед духтаро. Чанд дидан? 350 сомон духтаро. Юбка гафри дорад, юбкошон инам дорад аднатонови. Барои иди қурбон метонед харид кунед духтарако. Бисёриятон брюко мепурсед духтаро, классик най нупагади любой намуча доранд духтаро. Инам хеми нишон метиём бо конкретни харидоро дар WhatsApp рӯи экран буда нависед, нашо доставка маълумоти пурра мегиред. И киртои гуфти бибин гулдузитон чанд сумяй? Инеё 160 сомон духтарако кирта. Атласи аднатонови омадаи духтарако, нигоҳ кунед. Чӣ хушро? Ё чанд япа? 180 сомон духтарако. Материалошон хебеай духтаро. Бахай ҷадан хел туника чако ҳастай, ҷада вибркалон ай духтаро. Суруға бозори корон, даҳум дарвоза шаёҷа. Даҳум дарвоза сеюм магазин духтаро. Бо дар давоми видео як видео дига мемонем. Ҳар ду магазини апай миҷгонаҳай. Биен маълумоти пурра бигиред духтаро. Метонем биен ай наздик бинед, метонем нашо доставка нависед. Ни курто чанд яй? 150 сомон духтаро. нигоҳ кунед, бия бобуро нишон чӣ? ама духтарако диден 150 сомон киртаакошон аҷоибот хушрӯ доставка доранд. Интересни бисёр одамода доставка, ҳамин доставка ки боша, ҳама меган доставка монен апа. Доставка мувофиқи талаби шумо ҳаст духтаро. Диден сафедак 350 да ҳама ҷо духтаро, да ё 200 буда 150 сомон аксия кардагиян духтаро. И кирторо диден рангошам асте 350 сомон турецки дуэка духтарако. Диден сабзакшам аст. Бежеви, бирӯзови, грязнорозови, сиёҳ даоҷа хай нишон додам ҳаст. Хулас расветкош беҳад бисёр. Джинсови средни юбкачошон абинен духтарако. Юбкаҳои размерои калонай духтаро ё бисёрта. Хаҷида мегум вибр калонай ни киртоошон ҳастай духтарако. Ҳам хеле киртои мара ҳама мепурсан апай ага ҷо гирифтӣ? Майрай магазин апай миҷгона гирифтагиям. Иш чанд бу? 150 сомон духтаро киртоошон. Ё чанд гуфта будем? 160 сомон духтаро. Ба нерая бар наздик нишон тиём. нигоҳ кун чиқа блеск метия, аҷоибот хушрӯи материалаш. Даҳум дарвозаи тарафтири бозор, сеюм магазин духтаро.